Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, мардуми Тоҷикистон, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки видеоро тамошо дорен, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда ай мо билет мехарем. Бошен ама вақт Сарбаланди Хонаобод аэропорти Внуковада қарор дорем. Хостем якамтар шумода маълумот расонем ва видео кунем барои нафарҳое ки билет доранд ташвиш нашаванд, бигӯянд ки ҳастанд ҳамиҷода. Аввалан ай вазъияташ нақл мекунем ки мисол барои проверка кадом нафаре ки документош беззебай бигем, якум вариант ай якум этаж медурояд, дуюм этаж мебурояд ки хубтарай, чем ай дуюм этаж да якум этаж проверка камтарай. Дуюм вариант вақти рейстон боша, мисол чанқе ки барвақттар биён хубтарай, барои ки ё медонанд ки вақти рейс наздик шид ҳамон вақтҳо местан, мисол 2 соат 3 соат пешаки пеш ай регистратсия биён хубтарай. Сеюм вақте ки қапидан чем ай уе ки штраф мекунанд, ягон муомила куне, ягон чи гап зане, штоби ки штраф накунанд, барои ки бози ами одамое ки депорт кардестиян ҳамаш ай сабаби штрафа. Бе документҳо мераванд, мебиёянд бо 100% документ карда гаштестиян, лекин ай сабаби штраф, документам доранд, 2 штраф зиёд доранд, депортация мекунанд. Ва баъдан барои билетҳо маълумот метиҳем ки билетҳо қимат шидагиай, мисол ранги пеш нест, яъне ҳози ҳолатҳое мешавад ки Москва душанбе дастрошни 19 20 22 24, яъне ки ҳамон рӯз биёӣ барои ҳамон рӯза хича бихарӣ, ҳамин нархҳо гирифтест. Барои пагаша 15 16 17 ҳазор. Агар возможност дошта бошем барвақттар хариданатон хубтарай, барои ки ҳечи гуфта намешавад билета. Мумкине ки ай ида қиматтар шава, мумкине ки бо арзон шава, ранги пешина шава. Ва иншаллоҳ хай умедворем ки баъди ид бо арзонтар мешава. Одамам рафтанаш ки кам шава, билет арзонтар мешава. Ва баъдан дар инҷа бародарҳои нависта буданд ки мегӯянд дигар шаҳрҳо барои перескат кунӣ намешава, мешавад. Одамое буданд ки Ташкент гирифтем, Армения гирифтем, вақти Турсия арзон буд, Турсия рӯй карда будем ки рафтан омадан, патент споридан, документкунаш паспорта спорид ё ки РВП ВНЖ, мақсад ки мешава. Ва як бародари дигар нависта буд ки возвращение на родину якҷо бигирем, ай посолство метро баррикадная ки 1200 рубл буд. Меган чихе мегирем, аму паспорте ки гум кардагин сураташ боша мешава. Ва қате меравен мегирен ва бе проблема меравен иншаллоҳ. Ва гапа зиёд намекунем. Саволҳое ки мешава, мисол ман аҳамият метиҳам ҳамин нарх навои билета чем ай ватсапда комментарияда бисёр менависанд. Агар дар ватсап нависед хубтар мешава. Иншаллоҳ номером ҳастай, ами кунҷи видеода ҳастай, ватсапда нависед, иншаллоҳ ҷавоб мегардонем, барои ки комментариҳоро хай ҳолатҳое мешава ки успед мекунем хонем, ҳолатҳое мешава ки аэропорт ин бародароро провожат мекунем, успед намекунем. Лучи савол боша, билетам ки нагиред, че ки боша, зан зане, агар ки набардоштем, ватсапда нависед, иншаллоҳ ҷавоб метем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ Сарбаланд Хонаобод боше. Бошен ҳама вақт.